дар ноҳияи Фархор маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Фархор ва Панҷ баргузор гардид. дар кори маҷлис ду масъала: нахуст шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешбарии номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии Фархор 34 мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. аз рӯи масъалаи дуюми рӯзномаи маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Фархору Панҷ Хайриддинзода Азизбек ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии Фархор 34 пешбарӣ гардид. 14 январ маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе баргузор шуд. тибқи рӯзномаи маҷлис нахуст нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ мавриди омӯзиш қарор гирифт. таъкид шуд ки паём раҳнамо ва ҳуҷҷати муҳимест ки дар он масъалаҳо вобаста ба сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар таҳлилу баррасӣ гардида вазифаҳо барои давраҳои минбаъда муайян карда мешаванд. аз рӯи масъалаи дуюми рӯзномаи маҷлис котибот ва комиссияи ба ҳисобгирии овозҳо ташкил карда шуд. тибқи моддаи 31 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон номзадии Мусои Фарҳод Маҳмадрасулов аз ҳавзаи интихоботии якмандатаи Исмоили Сомонӣ 2 ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ карда шуд. дар маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби аграрии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара пешбарии номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии якмандатии Исфара рақами 20 баррасӣ гардид. яҳьё Хуҷаев Аюбхуҷа Юлбарсхуҷаевич аз ҷониби ҳизби аграрии Тоҷикистон ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботии Исфара рақами 20 пешбарӣ гардида ба тариқи овоздиҳии пинҳонӣ дастгирӣ ёфт. интихобот ҳамчун ифодаи олии ҳокимияти халқ раванди муҳими сиёсӣ аст ки пешрафту рушди минбаъдаи давлат ба натиҷаҳои он вобаста мебошад. интихоботи вакилони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ мақоми махсус дошта иштироки фаъолонаи ҳар шахси худшиносу худогоҳ ва интихоби огоҳонии онҳо омили муҳими суботи сиёсӣ ва пешрафти иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҷаласаи кумитаи иҷроии ҳизби коммунисти Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан баргузор гардида номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатаи интихоботии Истаравшан рақами 23 пешбарӣ шуд. дар кори маҷлис ҳамчунин масъалаи тасдиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба тарғибу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз 28 декабри соли 2024 оид ба истоди пеш аз интихоботии кумитаи иҷроии ҳизби коммунист дар шаҳр ва пешбарии номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатаи интихоботии Истаравшан рақами 23 баррасӣ гардиданд. бо овоздиҳии аъзои кумитаи иҷроии ҳизби коммунисти Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан номзадии Рустам Исмоилов ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботии Истаравшан рақами 23 пешбарӣ гардид. امروز در ناحیه دیوشتیج مجلس اعضای حزب اگراری تاجیکستان برگزار گردید. طبق روزنامه در کار مجلس 4 مسئله درباره وظیفه‌های تشکیلات حزبی جهت ترغیب و عملی‌گردانی نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان عاید استاد پیش از انتخابات اعضای حزب اگراری تاجیکستان در ناحیه پیشبری نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی یک مانداتی دیوشتیج رقم 24 و درباره برنامه پیش از انتخاباتی حزب اگراری تاجیکستان مورد بررسی قرار گرفت. نخست در کار مجلس هیئت کاتبات مجلس حزب اگراری تاجیکستان انتخاب گردیده مسئولین دایر به ترغیب و تشویق پهلوهای پیام پیشوای ملت سخنرانی نمودند. همزمان در مجلس اعضای حزب اگراری تاجیکستان در ناحیه دیوشتیج هیئت کاتبات ریاست اعضای استاد پیش از انتخاباتی و کمیسیون به حسابگیری آوازها انتخاب و تصدیق گردیده طبق آوازدهی پنهانی شاه جهان اسماعیل زاده به حیث نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی یک مانداتی دیوشتیج رقم 24 پیشنهاد گردید.
дар ноҳияи восеъ маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби аграрии тоҷикистон дар ноҳияҳои восеъ балҷу ва темурмалик баргузор гардид. рӯзномаи маҷлис аз тасдиқ намудани нақшачорабиниҳо оиди шарҳ ва тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва пешбарии номзад аз ҳизби аграрии тоҷикистон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии якмандатаи восеъ 39 иборат буд. бо риояи тартиби муқарраргардида тибқи қонунгузорӣ вакилони маҷлис номзадии сулаймонов Мустафо Неъматовичро ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешбарӣ намуданд.